ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо дӯстони худ Акай Умед ва Акай Ғуломро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Номерораи канали Паҳлавон куҷа гирифтем, Акай Ғулом, Акай Умеда. Хай беҳтарин даъмати калон ки рафтем. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба ватсапи номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва бо ин дӯстони мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. чемпиони вазни ним вазни UFC Магомед Анкалаев оиди муҳориба зидди чемпиони вазни миёна Ҳамза Чимаев фикрҳои худро баён кард. биёед суханҳои Анкалаевро гӯш мекунем. агар ягон кас камарбанди маро гирифтан хоҳад, ман доимо мегӯм ки хуш омадӣ. Ягон проблема нест. агар ки ӯ баромадан хоҳад, бигзор ки барояд. Ягон мушкилӣ нест, гуфтааст Анкалаев. хотиррасон мекунем ки Ҳамза Чимаев пеш аз муҳориба зидди Дюплеси эълон карда гуфт ки дар се вазн чемпион шуда метавонад ва агар ки UFC хоҳанд, ӯ метавонад ки ба вазни ним миёна фаромада бо ғолиби муҳорибаи Махачев ва Мадалена ҷангад, ё ин ки ба вазни ним вазн баромада бо ғолиби муҳорибаи Анкалаев ва Перейра ҷангад. ва чӣ гуна ки мебинем Анкалаев тамоман зид нест ки бо Ҳамзат муҳориба гузаронад, агар ки Чимаев ба вазни онҳо барои муҳорибаи унвонӣ барояд. ва дӯстон, бисёриҳо мегӯянд ки Чимаев хеле калон аст ва дигар ба вазни ним миёна 77 кг фаромада наметавонад. ана ба вазни ним вазн 93 кг баромада метавонад. худи ҳозир Ҳамзат Чимаев дар вазни 84 кг чемпион аст. ба фикри шумо дӯстон, Чимаев зидди Анкалаев шанс дорад ё не? фикрҳои худро нависед. мо бошем мегузарем ба дигар хабар. чанд соат пеш дастаи Илия Топурия, аниқтараш менеҷери ӯ Лукаш Орзел хабар дод ки муштариаш муҳорибаи навбатии худро рӯзи 15 ноябр дар турнири UFC 322 дар Нью-Йорк гузаронида метавонад. рақиб бошад Ҷастин Гейҷи мешавад, ки айни замон панҷум рақами рейтинг аст. ҳамчунин дӯстон, ногуфта намонад ки худи Топурия баъди шикаст додани Оливейра гуфта буд ки охирҳои сол баргаштан мехоҳад. акнун чӣ гуна ки мебинем, менеҷери ӯ низ ин суханҳоро тасдиқ кард. ва дӯстон, аз ҳама ҷолиб он аст ки аз рӯи суханони Ҳабиб Нурмагомедов, ки чанд муддат пеш хабар дода буд, муҳорибаи асосии турнири UFC 322 муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним миёна байни Ҷек Дела Мадалена ва Ислам Махачев мешавад. ва агар ки ҳама ин суханҳои менеҷери Топурия рост бошад, пас муҳорибаи Топурия зидди Гейҷи дуюм муҳорибаи асосии турнир мешавад. ва агар ки дар турнири UFC 322 ҳам Топурия ва ҳам Махачев ғолиб шаванд, пас шояд ки UFC супер муҳориба байни онҳоро ташкил кунанд. лекин айни замон ин танҳо овозаҳо ва суханҳои менеҷери Топурия аст. аз ҷониби ташкилоти UFC ҳоло ягон эълон шудагӣ нест. барои ҳамин интизор мешавем ва мебинем ки чӣ гап мешавад. ана оиди ояндаи Махачев дар вазни ним миёна бошад, пас дӯсти ӯ Ҳабиб Нурмагомедов гуфт ки киҳо барои Ислам рақиби вазнин шуда метавонанд. ба ғайр аз Мадалена, рақибони Ислам дар вазни ним миёна ма Шавқат Раҳмоновро мебинам. ӯ арзандаи эҳтиром аст ва ҳамзамон бояд ки аз ӯ эҳтиёт кунӣ. боз Билол Муҳаммад, Йенгериро ма рақиби вазнин намешуморам. ман муҳориба зидди Билол Муҳаммадро намехоҳам. Шавқат Раҳмонов бошад бо муҳорибаҳои худ исбот кард ки дар вазни 77 кг ӯ хатари воқеӣ аст. оиди Шон Бреди бошад рақиби вазнин намешавад. аз рӯи стил ӯ рақиби хеле хуб аст. Ислам ӯро дар стойка мезанад ва ӯ зидди Ислам гӯштин гирифта наметавонад. Ислам зидди ӯ дар стойка меҷангад ва ӯ ба Ислам текдаун гузаронида наметавонад. барои ҳамин ман Бредиро рақиби вазнин намешуморам. аз ҳамин сабаб танҳо Шавқат Раҳмонов, Билол Муҳаммад ва Ҷек Дела Мадалена мемонанд, гуфтааст Нурмагомедов. ва дӯстон, чӣ гуна ки фаҳмидед, Ҳабиб танҳо ҳамин се рақибро аз ҳама рақибони вазнин барои Ислам дар вазни 77 кг мебинад. ана оиди худи чемпион Ҷек Дела Мадалена бошад чунин суханҳо гуфт. ма дер боз шуд ки Маддаленаро назорат мекунам. ӯ ҷангвари хеле шавқовар аст, лекин як камбудӣ аст. ӯро кам одамон мешиносанд, махсусан одамони худамон, чунки ӯ бо варзигарони пасошӯравӣ ҷангидагӣ нест. ягона рақиби ӯ Рамазон Эмиев буд. баъди ҳамон муҳориба ман фаҳмидам ки Маддалена дар вазни 77 кг хатари воқеӣ аст. дастаи ӯ Александр Волкановскиро барои муҳориба зидди Ислам омода карда буданд. ӯ санҷишро гузаштааст, дар UFC рекорди 9-0 дорад ва боз чемпион аст. ма ӯро рақиби вазнин мешуморам, гуфтааст Нурмагомедов. ва дӯстон, дар ҳақиқат Ҷек Дела Мадалена рақиби хеле вазнин барои Ислам мешавад ва чӣ гуна ки мебинем, дастаи Махачев барои ӯ ҷиддӣ омода шуда истодаанд. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.